Салом алейкум, дӯстои азиз, подписчико, акаҳо, додаро, ҳама каса хуш омадан. Ҳамат хоҳиш даромадан ва лайкҳоро бизанед. Кадомед ки меҳмон бошед, дар канал обуна шавед. Имрӯз омадем мошинбозори шаҳри Ҳисор. Кӯшиш мекунем аз байни ҳамин мошино якчанд мошина беҳтаринша ба навор бигирем, пешкаш мекунем. Ҳамат хоҳиш, навора бо диққат то охирша тамошо кунед. Ва шумо чӣ нав мошин дар кор бошад, аз зери комментария бинависед. Мо кӯшиш мекунем дар навори оянда омода баҳри шумо ба навор бигирем. Зинда ва сарбаланд бошед, дальше навора тамошо кунед. Бародарои азиз, Опели Астра F ёфтем дар кузови хэтчбек, 1997 сол, объём мотор 1,6, бензин газа. Яка худаш ба бензин гаштага, фақат мошин газ умуман гаштага нест. Ҳамин бампери пешаш кор дошта, сарапи надошта. Ана ҳуҷҷатош тамом шудага. Як гудиш пони худ тамом мекунам, тамошо кунем чӣ хела. Баллонои 70%, ҳолат дискош, ҳолати аркош, дискош. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Дар ақиб рӯшноя, баъдро салон шлатаги, чхозаги, тоза. Ана дар пеш рӯшной, газ, гази прасой, коробка механика, кондиционери ях мега. 506 000 пробег нишон деста. Ана майтафонаш як чхол намерасад, тамом мошин шуда. Баъд берашан камтар чанги хокай, ҳамин ҳисоб камтарак мошин ҳамои камека. Ина ҳолати пеш, баъдро ина балмош, балнои пешиш хай дигем 90% буда. Ина ҳолати фартукаш, километри нав қадаме соза мега. Чашкиош ҳам як чашка яқибаш мега вари дошта, нешан камтарак сарак надошта чашкиш. Коробка астраҷи заге мега. Ана кашифиш мотор, коробка чӣ хеле ака? Ҳамаш қоида. Чанд сум чиз нака? 33 000-ам бо муомила дорам. Вариант алишида чӣ хеле? Вариант алиши нест. Марҳамат, баъдро кадомед харда бошед. Номра ака чанда? 902 902 66 66 16 16 80. 80. Марҳамат, кадомед харда бошед, номра ака дар зери наво мемонам. Кадомед харда бошед, мошин дар шаҳри Душанбе гаштагия. Тарафи сирк мега. Номра ака дар зери наво мемонам. Алоқа дабрем, ягон муомила соз кунем, кӯшиш кунем, номи канали мо гап занем. Ягон муомила соз мекунам, мошини адисати лайкҳоро бизанем. Бародарои азиз, Опели Астра гирифтем дар кузови универсал, яъне караван. Солаш 1998 сол, объём мотори 1,6, бензини холи. Мана то 06 2025 ҳуҷҷати солона. Баллонои 90% хати, ҳолат дискаҳо калпак заги, краска нарушкам кор надора. Як бор гирдиш пони худ то мехоҳам, тамошо кунед чӣ хела. Нема аввал ҳам багаж сар мекунам, бародаро, задний камера дошта. Багаж мана полик девона дорам. Бинед чӣ хела багаша. Полик абин девона. Полики Прадо загибда. Ҳама фоида, пусидаги, пусидаги надорад. Пусидаги задаги ягон шадрам, ҳолат паргаш. Ман мебурам. Е, биё мошинта партов хелида. Ҳолати на. Бепулай. И бепула. Гуфтум, ча хера гам гӯш накард. Эй, зура я вақт гам. Эй, ҷиян, ай маро нашинохт просто. Я бурам мошини мара. На ҳолати парас. Умуман задаги пусидаги надорам. Ҳолати баллонаш, баллонаш боата 60% буда. Дар ахир ручной салонаш латаги, чхолаи масашка заргия. Чӣ холи чанд сумаш дидӣ? Дар пеш электропакетер, легофо боковой. Коробка механик. Кондиционерш кор мекуна? Тага кондиционер кор мекуна? Не, кондиционер радиатор мезани, тамом, мотор. Ана пробегаш 294 000, бародаро. Кондиционерш фақат радиаторш. Ай пеш биги бампер ман бирам фоида. Ҳолати пеш, бародаро, бампери пеш. Капоча маҳкам кун я бу. Капош бикун. Ҳуй мекардем баъд? А ҳуй кина мотор. Аа. Бача биё гай мекунем мошини арзун. Ана ҳолати фартукаш ҳамаш қойда, ягон чиз бояд датри консейнер намераса, тамом. Ина ҳолати чашкаш бадро, чашкаш ман варид надора. На мотор. Мошинаам бобимон такси дага фақат барои гаштани хича. Фақат барои ҳамин гаштани хича прогулка мекунад. Нархи чанд сум гуфти ака? 65 ҳазор муомила дора бо он? Рақами телефон чанд ака? Рақами телефон. Рақами телефон 919 919 00 91 04 903 03 72 53. Марҳамат бародаро, кадомет харида бошед, номера кад аз зери навор мемонам. Алоқа да биёем, ягон муомила соз кунем, мошини адис надем, мошинча беҳад свежий бада. Бародарои азиз, Opel Astra гирифтем дар кузови хетчбек. Солаш 1999 сол, объем мотор 1.6 Ecotec. Бензин, газ, гази Евро 4. Балони нав хади, ҳолат дискош, диска бародаро. Ҳозир бугариш кор хото мехӯрам. Ана чанд қа ҳуҷҷат як сола ҳуҷҷат утилизация ҳама чӣ карга мега? Мошин транзит карга ка? Мошин транзит карга аз қай давлати буровардагиаш? На ҳолат балони нав харидем, ҳолат краска навшукаш. Алкош. Дар хел рӯшноe, салон шлакаги тозак. Дар пеш электропакет. Бахой. Гази васокте. Коробка механик. Я бу продукшн бинем. Ана 489 ҳазор пробег дошта бародаро. На, боло шабин чӣ хел кор кард, баъд каталогаш. Дар пеш электропакета. Ҳолати пешиш. Пешам кам тарафи надошта бамперош. Мотор коробка кашиш хеле ака? Ҳамаш 100%. Чанд сум нархша? 47 ҳазор муомила дора бо? Бояд чӣ муомила дорам? Вариант алишида чӣ хеле? Вариант алиша мебинӣ, ҳа? Рақами телефон чанд ака? 5 5 84 72. Марҳамат бародаро, кадомет харида бошед, мошин тайёр аст, ман навозухай. Номера кад аз зери навор мемонам, занг бизанед, як чӣ муомила соз кунед, мошина бигиред. Лайкҳоро бизанед, кадомет ки меҳмон бошед дар канал обуна шавед, зинда ва сарбаланд бошед. Бародарои азиз, Hyundai Avante ёфтем. Ана 2007 соли X бародаро. 1.6 мотораш, ҳолати беҳтарин қарор дора. Ана 3 моҳ ҳуҷҷат дора. Ана утилизация карга мега. Балони 70% хади, ҳолат дискош, ана задний патрони дора бародаро. Ина ҳолати балон шуда, балон 70% ҳаркош. Ана дара хеле капаке, салон кожа банж лакаге бародаро. На. Бигам чор дар электропакет, нагуфт даро, мегуфт ба кавой. Ду пара мультирул, коробка автомат, кондиционер ях, 885 ҳазор пробег. Лук, салон кожа бадро, байниш лапаги. Балнош бадро. Ҳолати фартук бадро, на заводской пломбош хай. Чашкиdoш. Ҳолати мотор, мотор 1.6. Коробка мотор кашиш чӣ хеле ака? Коробка мотор кашиш. Ҳамаш 100%, ҳа? Нархаш чанд сом гуфтин ака? 88 ҳазорам. Муомила дора бо вариант ҳалшида чӣ хеле? Вариант ҳалшида нест, ҳа? Рақами телефон чанд ака? 977 78 18 81. Марҳамат кадом ин мошин хар бишед. Номера кард аз зери наво меёнам, алоқа даброен. Я муомила соз кунем, мошина бигирем. Лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шавед. Бародарои азиз, Daewoo Nexia ёфтем 2006 сол. Объем мотор 1.6. Бензин, газ ҳар чӣ кор мекунад, ҳуҷҷати солона хати утилизатсия карда. Ана баллони нав хати диско калпак зага, краска навшка мошин соза. Я бор дигар душпони худ то мекунад, тавшик нечкела. نه حالتی ارکاش در اقل روشنای سالونش لطگی بازرو روزه چی خوزگیه؟ 14 الکترا 14 الکترا بازرو نه در پیش الکترا پاکت коробка механик ана 288 шуда пробег اینجا توز لکه بازرو ببینید چخله خودش هم باشه. کپوت جای بر حالت پشش حالت فرتوکش нархи чанд сути таға? 8 ҳазорам. Боз савдо мешавам. Вариант ҳалшида чӣ хеле? Вариант ҳалши нест, налиши. Коробка мотор кашиш чӣ хеле ака? Ҳама 100%. Ана рақами телефон чанд ака? 885 78 88 86. Марҳамат кадом сардор бошед, номра кард аз зери наво меёнам. Алоқа дабра ягон муомила соз кунем, мошини аз дастан лайкҳоро бизанед, кадом меҳмон бошед, дар канал обуна шавед. Бародарои азиз, Opel Sigu меёфтем 2008 сол, объем мотор ДВД, бензин, газ ҳар чӣ кор мекунад. Уҷаш чанд кадам таға? Ҳуҷҷат тайёркаш 3-4 моҳ ҳуҷҷат тайёрка дорад. Баллони 90% хати ҳолат дискош, краска нарушкаш, аз бозориш пол худ пол мехӯрад, тамош мекунад, нами задний патрон дора бардора, нами бамперош краскаш харидагӣ буда, сарапи надошта. На ҳолати баллонош дар акиб электропакет бадро салон кожа. Ана даро электропакет бадро реговка боковой ду пара мультирул, коробка автомат, кондиционер, 192 ҳазор пробег. ҳолати беҳтарин хадона бо патвок шавен хеле. ҳолати пеш бардора, не бампери пеша, бампери ахир пеш камтара кор дошта. Мотор коробка кашиш хеле ака? Ҳама 100%, ҳа? Ана чанд сум нархша? 70 ҳазорам. Муомила дора бо? Вариант ҳалшида чӣ хеле? 60 мешидаги. Ҷоям ҷангш 60 ҳазор, ҳа? Бо 5 дига ҳам мекунам барои бамперо. Ана муомила дора бо чӣ? Вариант ҳалшида чӣ хеле? Не, алиш астради боша меши. Ягон астради боша вариант ҳалшида мебинем меган. Рақами телефон чанд ака? 552 393. 393. Марҳамат, бардоро, кадомет харидор бошӣ, номера карда зери навор мемонам, занг бизанед, хатман ягон муомилаи соз мекунанд. Лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шаведтон.